Ассалому алейкум бардорои ҷон ва обуначои канали канал Топ мошино ва Топ мошино 01 ҳама каса созен хубен зиндаву сарбаланд бошен шерои нар мисли ҳар вақта мо хизмати шумо даем гуфти гапо мо бошимем шумо бо мо дастгирӣ айду тараф диса қарсакам айду тараф мешавад шерои нар аз шумо эҳтиёмона хоҳиш мекунем бидроен бардорҷоно качествои видеотона баланд кунем ки ютуботон баъзе комментария менависам мега дударҷон ту бандо кабилиҳан сиёмка аге не бардаи ашикаи хитай бидроен качествои видеота баланд ки гуфти гапо навора хушрӯ бо диққат тамошо ки ҷо чихеле ашика дора гуфти гапо ба хита буфам бардорҷон як саҳифаи нави худмона уй кадаген бардороҷоно ба номи инстаграм канали Топ мошино бидроен обязательно мошинои срочни бад гайдеса то монтаж мекунем ютуб да мепардем успед намекунем савдо мешава бардоро обязательно дастгира фаромӯш накунем ба диққататон ташаккур зиндаву сарбаланд бошед рафти навора то охира тамошо мекунем. Марамат бардоро ва подписчикои Топ мошино нигоҳ кунед чӣ мошинчатон гуфти гапо ёфтам гуфти гапо айхандара гуфти гапо сис мешаем и хеле мошинаам гуфти гапо ҳаст дар душанбе химон айми свет айми парода гуфти гапо як донаи бародаро нигоҳ кунед запороч заз ана марамат амакаса тамошо мекунем ҳуҷҷат утилизатсия дора бо нигоҳ кунед ҳама чизи заводскои светш як свети аҷоиб свет ира чиста хеле одамо барои коллексия мегиранд хонаҳошонда мепартоянд ирам ба фурӯш овардаги яке аз подписчикои мо ба навор мегирем харидоро боша марҳамат рақамоша зер намудана ҳатман занг занед дар тамос буред марҳамат як гирдиш чарх мезанем номерошам дидесен ана газ 3113 марҳамат дискача ана дискачоша қати калпакчошо бинем марҳамат дискачои заводскои балонош хушрӯ марҳамат ҳолати қафоша бинем нигоҳ кунед чӣ хеле заз запороч марҳамат бениҳоят мошинча як аҷоиб як хандаовар гуфти гапо менависанд дар қафошку мегӯянд ки затоотат надора якам чизои мошинчоа марҳамат як ҳолати моторша бинем моторчаш боша бардаро дар як қафоша бардаро марҳамат нигоҳ кунед ҳолати моторш гуфти гапо аяхел мошинаи иномарка сиёмка мекунем беҳтарина налав даш ягон масъала пасла нест мотори боша як азда 5 ҳам хеле марҳамат ҳолати қафош нозада ҳама чизои заводскои хичай марҳамат ҳолати тараф кадесан марҳамат ҳолати ҳанаи тараф обшивкачои заводскои хичай бардора чизе аз комплектатсияи худаш марҳамат скамейкачои заводскои потолоки ҳама заводскои ҳамаш раднои хичай кулисчаша бинем бо чихе як аҷои кулисча да майтафонош гуфти гапо системаи музикаш бад нест харидоро боша марҳамат рақамоша зери наворда мемонам бардарҷоно нарс боша бардараҷон 25 000 сомон боз муомила мешава рақамота мегӯя ка 918 21 16 89 89 марҳамат рақамо зер навода ҳатман занг дане аз канали мо муроҷиат кунед худо хоҳад нархи дастрас қати гирифтан мумкин аст марҳамат бардароҷон ана бениҳоят комментарияда апоам хоҳарам гуфти гапо бениҳоят хоҳиш кардан Chevrolet Spark шава навори оянда ина якта састани хубша вагонша 2015 солои навай бардаро мошин вагонай бардарҷоно ана апо хоҳаро гӯш кунем бо диққат гуфти гапо нагзаронда видеоро тамошо кунем марҳамат гирдиш як чарх мезанем хулас мошинча тайёраи умуман кор надора фақат ҳай мекунӣ солона ҳуҷҷат утил ҳамаш кардагӣ пастависинияти кардагӣ тайёр шохчадор да шохчаҷоршам бо қиматара хушрӯай дарои қафои электропакет салон тоз заҳак дамаки хушрӯ потолок тоза умуман кор надора хай мошини вагонан ё тозан тайёр 4 дар электро блокировка дар як тарафа хай чӣ мешавам мултирул мешавам бардор коробка автомат ана климат контрол несту ана майтафони заводскои монитори заводскои кондисионердор шток приборчаша бинем бо регулировка боковой ҳам дошта як ҳолати моторчаша бинем нимта мотор дора расходш бениҳоят камай раис капоча уйка уя марҳамат ҳолати моторша мебинем ин мотори як яга як ҳафт чанд як яга мотори як яга расходш чанд қаяка марҳамат ҳолати фартуш 100 километр да 5 литр мехӯрад хулас ана нарш боша бародароҷон нархи як астаҷи 67 000 сомон боз муомила дора рақамота мегӯя ка 979 88
52-88 марамат рақамо зер навода ҳатман аз канали мо муроҷиат кунед. Худо хоҳад нархи дастрас қади аниқ гирифтан мумкин аст. Нигоҳ кунед мардуми YouTube чӣ тон ёфтум. Газ 21 ака. Газ 21 гуфти гапо ида қади 222 23 оригинал гуфти гапо озираи мо озираш гуфти гапо. Туй мегаштам ва ё гуфти легендарни мошинам бардорам. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯ кардаган. Краскаш бовар кунед кадом зада краскаша бениҳоят хушрӯ зада боло ана трёхкомпонент қади поём свети баклажанский свет. Чиста стили Мерседеси кадага AMG вори. Соз баша бардораҷон 1979 сол. Марамад яма каса тамошо кунед, нигоҳ кунед боз накш дару то напара. Мустанг. Ранги мустанг ворисадага марҳамат як ҳолати балонош 80-90% аҷоиб машин да интересни аниё. Ҷош кантар, ҷои кантар танкаракай, ана марамат ҳолати қафоша мебинем. Нигоҳ кунед бардаро, ҳама гуфти гапо мегзара як бор амира зиёрат мекуна, баъд мебинан гуфти гапо. Интересни машинай да оғи. Марамат як ҳолати салонша мебинем. И чистаем барои туйгарди зурай нигоҳ кунед бардаро. Дарои қафо рӯшнои ҳама чизои заводскои хича кадаган нигоҳ кунед мебел салон ҳай бо скаминкоша нигоҳ кунед чихе духту шуру потолок ҳама меҳнат кадаган дай машини гуфти гапо мурдара зинда кадаган. Марамат обшивкои пеш скаминкоша бинед бо ҳамиам лифт задаган. Марамат ана коробка механик дари пеш электропакет и торпедаи чира кадаган волга аудира кадаган аудира мондаган электропакетоша гуфтем бардору нигоҳ кунед чихе як ҳодиса да капочак шокия моторша бинем. Марамат як ҳолати моторша мебинем. Марамат объем мотор ди пилта мотор ди турбина дора бе турбина ди турбо қати нигоҳ кунед состояниш баъзе ай Opel Astra ҷода бовар кунед тоза кашиш чхела яка мекаша кашиш сечка печкара мегзара мерава нарх боша бардаро ҷон 130 000 сомон боз муомила дора рақамота бугу ака 905 905 12 12 92 марамат рақамо зер навода ҳатман занг занед дар тамос бурен. Марамат бардаро ана Lexus ES солиш 2014 сол таъмировка ҳуҷҷато Шанхая то охири сола ҳуҷҷат дора танировка дора. Марамат 2014 морда 21 шидага бардаро поин рестайлинг шидага 2021 сол кардаган 4 диска балон нав ягла яхила. Марамат ҳолати қафош. Марамат ҳолати тараф. Ак ҳолати багаж ҳамине. Марамат дарои қафо мебе салон, ана багати салона бардаро, ана салон зард, марамат ҳолати тараф. Потолок тоза. Марамат ҳолати пеш. Марамат машин Америкаи комплектатсияш ана памят сидени 4 дар электро блокировка дар скаминко лифт ду тарафа мултирул коробка боша автомат. Нигоҳ кунед ҷостикдор монитори заводскои климат контрол старстоп охлаждени чӣ дора охлаждени скаминка дора обогрев сидени дора хулас климат контрол бо чӣ дора комплектатсияш зур да ҷостикдор ду тарафа мултирул нархи дастрас қати кадоме успет куна ош шава. Боз як ҳолати моторша мебинем. Бё капоча кушоишон. Марамат ҳолати танаш. Бё капоча кушо. Марамат як ҳолати моторша мебинем. Марамат ҳолати моторша мебинем бардаро 3.5 6 цилиндра чиста мотори кемригӣ бардаро марамат ҳолати пеш. Мотор коробка хадои ака мега ягон расход надора мошинча тайёрай нарх боша чанд смака 160 000 сомон боз муомила меша нархи дастас гуфтестия накард қариб 180 000 сомон меисаниё бардаро 160 000 чиста барои подписчикои топ мошина хайдоро боша марҳама рақамоша зер намуда менум занг зане ҳатман дар тамос кунед. Рақамо чанд раис 944 33 55 66 марамат рақамо зер намуда ҳатман занг зане дар тамос кунед. Марамат бардаро ҷон BMW F10 ана гуфти гапо камтар любой сиёмкора гуфти гапо iPage сар мекардем ира қафои сар кан камтар бардаро ҷош танги бадай нархи дастрас қатия мошин бардаро ҷон металликай айболош клёнкаи сиё кашдага тагиш тозаи хеле ҷазир нест 100% ая ҳуҷҷатош шанқай ҳуҷҷатош бучидага марҳамат ҳама каса тамошо мекунем. Бампери қафо партроника дора бардаро марамат як ҳолати салон шане раис бия бахшия камтар усмесен як салон шабинем.
4 диска балон жнав бардаро ана мошин металлик свет ям заводской худиш хушруб да металлики сери рушани хушру мебел салон электропакет кожни салон бардаро салон тоза люкдор бад бардаро и голограммадора нигоҳ кунед 4 дар электро ана ду тарафа мултирул коробка бошад автомат вариатор вори мешава бардаро ана як ҳолати салонша мебинем як заводӣ чӣ мекунем бубинем блокировка дар ана климат контрол кондитсионер ҷойстик ручники электрони боз як бисёрш ошибка доранд ошибкаҳошо оз мебинем бардаро хулас ана ягон ошибка надора бардаро ҷон дидесен ай хай ручники электрониша гирёнай проблема нест ручника сар мети мембра комплектацияш бад нест бад голограммадорай бардаро памят сиденирам доштай марамад як ҳолати ана пеша мебинем марамад ҳолати пешиш бардаро анаҷа камтарак десен виджирак вай бикани хубуш лучи ҳами металлик сери бестахиш вай беҳтарин мешава бардаро хулас мошин ягон камбудӣ надора хадавои рулавоиш соза бисёр рулавои аксарияти BMW F2 рулавоишон проблема рулавоишон бисёр мекафа бардаро 100% заин рулавоиш рестайлинг шидагаи мошин нақш боша 120 000 сомон боз муомила дора рақамот ҳам мегӯя ка 97 00 1904 марамад рақамот зер намуда ҳатман зан зани дар тамос буред бардарои ҷон ана комментария да бениҳоят хоҳиш мекардан аввалонои нав шава бардарои на маҳрамат гуфти гапо сухан анаш гастам и состав полни мошинои гуфти гапо чиста бомба мешава ана нархҳои дастрас қати омада хай гуфти гапо ай пеш мебине бо нарх навотон намекунед аввалони на гуфти гапо солои навай 2020 солай оҷи 2020 ая вагон ая пастайсинат яма чи шидаги растамошка оли чи шидаги неса хай хулас нақша мегум бо давом нарх гуфти гапо растамошка мекуна ҳамаша гуфти гапо давом су ҳамаша қои давӣ мекунем метем марамад як гидус чарх мезанем бардаро камтар ҷош камтар нитов мордаша дидесен чихи одам храка 4 диска балон пачка сет трёхкомпонентай бардаро ана ҳолати қафош оҷи ки ҷош краска шидаги ай мордаш краска шидаги тамом дига асталин ҷош радноя ё хулас комплектация XL яй бардаро и комплектацияш харид чам бениҳоят хубай ана вариантора хай гуфти гапо акам мебина як ҳолати багаж оз мебинем марамат ҳолати қафоша мебинем нигоҳ кунем полики чихе хушру партсаган заводской аввалон нависондагия дилкаш айда бардаро марамат як ҳолаша мебинем гуфти гапо ҳама запаска чизош ҳама ҷош да бардаро мошинои хай вагонам бардаро дамкрат балони ключ запаскаш тагдай запаскаш топ тоза нав гуфти гаполи датанаи худаш мондаги нест бардарҷоно хуласи мошино тозаанд 4 диска балон гуфтем хай пачка як комплектация салон дар қафо электропакет салон кожни салон поли клёнкапа запахи бӯи навӣ талок заводской аликантара 4 дар электро ана регировка бакави блокировка дар ду тарафа мултирул коробка боша автомат ручник электрони ана климат контрол бор компютер ҳама чи аст монитор обогрев сидени экокомтешн ана ҳама чизош кор мекуна бардаро хулас скамеко ду тарафа лифта як ҳолати матоша мебинем бардарҷоно ана люкдорай бад бардаро марамат як ҳолати матоша мебинем марамат ҳолати мотор абё мотор 6 цилиндра севними 6 цилиндра нигоҳ кунед отсека ҳама тоза ягон ҷош задагӣ гуфти гапо нест мошин америкае оҷи мошин америкае ки ҷош задагӣ ака винкода мезанӣ як крил задагӣ мебурад тамом бардаро нархи ана нақша мемонем хулас хай ана вариантҳои алишам мешава ягон мошини гуфти гапо арзонтарак боша болошда ягон чи ҳисоб китоб мекунем гуфти гапо метем нарша чамонем раис 350 000 сомон боз муомила меша ҳатман аз канали мо муроҷиат кунед худо хоҳад нархи дастас қати гирифтан мумкин аст варианти алишам аст рақамота бугӯ ака 909 52 52 марамад рақамот зер навуда ҳатман зан зани дар тамос буред